Ака дыхар дар кор шидай. Ин ҳоз да ҳамиҷа бинен смсо чихе бисур. Как он хорошо говорит, то чанде мега кори хубам кунӣ мега ваёхай бисёре ваёхай мара задани. Ака ман намедонам ваё киян чиян. Ҳамн якташ друзак буд дандонам. Ҳозир ин дандонам задаган, ин дандони инамиш 4 та ин пара хурдум. Якта да ин инҷа. Барои дастгирии канали мо дар видео якта лайка монен. Фикротон дар комментария бинависен. Салому алейкум дӯстони азиз, дар видеои имрӯза гап мезанем дар бораи ин мавзӯъҳо. Агар ки бихоем ки то охирша бишнавем, бифаҳмем, видеоро то охирша тамошо кунем, мо гап мезанем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошен, дар ман агар равон кардагӣ бошен, кадом агар ки ҳамин фурӯшӣ дошта боша, ҳамин видеоро то охирша тамошо кунем, мефаҳмем. кадоме агар дар WhatsApp ман равон кардагиай, мисоли гап хона, ҳамин хел чизо да, хона пона, ҳамин хел чизо. тоқат кунед, интизор шавед, ман ҳамун смсои шуморо чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфтагӣ будам, дар се видео да гуфтагӣ будам, дар чанд видео да, ҳамин короче говоря, дар чанд видео гуфтагим ки кадоме агар ки як бор менависа равон мекунад, сортоша адрес ҳамаш туғрӣ мекунад, менависа равон мекунад дар WhatsApp ма, интизор шавед, тоқат кунед, ман вақт ёфтам ҷавобтон метам. ин ҳоз да ҳамиҷа бинен смсо чӣ хел бисёра. Не 1000 чанд та смсо бисёра. ман иёра чӣ хеле ки дар видео пешина гуфтагӣ будам, ай поён хонда меём. ай тор не, ай поён хонда тарафи боло меравам. агар шумо равон кардагӣ бошем, бо як бор дига бинависем равон кунем, боз шумо дар тор мерем. агар ки ҳамин хел нависан гирем, шумо мумкин ки дар видеои ман нағалтем. барои ҳамон қадар шумо як бор ки нависем, тоқат кунед, интизор шавед, мо ҳатман рекламаш мекунем, одамон мебинанд, харидор бошад, мехаранд. ба фикр мекунам маро фаҳмидем. ина бо як борга такрор мекунам. агар кадоме ки дар ман равон кардагия, тоқат кунед, интизор шавед, ман ҳамон хонаи шуморо реклама мекунам. мисоли гап дар ҳамон WhatsApp ма ҳозир смсо бисёра. ман ай ҳамон аввал гуфтагим ки ман ай поён хонда мерам, тарафи боло. ай поён хонда ҷавоб дода, эълонро қабул карда, тарафи боло мерам дар ҳамон WhatsApp. агар кадоме навишта кардагӣ боша, интизор шавед, мо ҳатман ҷавоб медиҳем. ҳозир мо диста комментария ҳамира мехонем. шумо яке дар шумо дар кор мешавад, барои ҳамон қадар мехонем. як одам навистае ки одамон мегӯянд ки хонаи моро реклама кун, мегӯй ба навбат реклама мекунам. фақат права паспорт реклама мекунӣ мега. права паспорт, мурғ пишак, ҳамин хел чизо да. охир хонашо мисол гап реклама мекунем. ҳамун дар WhatsApp ман чӣ хеле гуфтам ки бинависем равон кунем, ман ба очередь ҷавобтон метам. мисоли гап одамон мумкин маро нафаҳманд, мумкин ки ҳама видеоро маро тамошо накунанд. барои ҳамон қадар агар бихоем ки дар видео биғалтем, барои ҳамон қадар як бор ки навистем, сурататро равон кардем, адрестон навистем, тамом. интизор шавед, мо реклама мекунем. агар саросима бошем, хеле одамон бисёре дар ҳамаи YouTube мегӯянд реклама мекунанд ваём ҳастанд. агар ки бихоем ки ман реклама кунам, интизор шавед, ман реклама мекунам. мехонем дигариша. як аз дига нависта ки салом акаҷон, ман дар номерои агентства дар кора iCenter иҷора мехоҳам барои як иронӣ як моҳа мега бигир мега. номероша тин мега. ман хеле мисоли гап ман хеле агентства намедонам чӣ хеле айкиҷо бигирем, чӣ хел бигирем, ман хелеша ман намефаҳмам. ман фақат ба кори худам ҳозир чизм да, саргардонам. ҳамин хонаҳои одамонро реклама кунем ки мисол гап ваё бигирам, бифурӯшам, мумкин заруранд, мумкин ягон чизанд, пулшон дар кора, барои ҳамон қадар ҳаморо ман реклама мекунем ки бифурӯшанд. ман ин хел чизоро намефаҳмам.
мегзарем ба дигаш. Салом алейкум братҷон, бошӣ. Видеоҳо девона мекунӣ. Видеои девона мекунӣ мега. Агар мешид мега миллион лайк мемондум мега. Надидӣ? Миллион лайк мемонда. Агар ки мешид дар YouTube миллион лайк монда, миллион лайк мемондум мега. Ҳазор раҳмат. Мега кам прямой эфир кун мега братҷон, зур меша мега. Гап нест. Мекунем иншоалло. Фақат якта прямой эфир кардагим, ҳамура будурин тамошо кунем. Чанд пеш кардагим прямой эфир. Ана ҳол мекунем иншоалло. Фақат чихе бигум вақтам неста. Мисол гап ма бекор бошам ки ҳар рӯз ма эфир кардан гирам, мисоли гап чихело бекорам нестам охе. мегзарем ба дигаш. Як кас сурати ханда монда. Значит, видео махқул шеда. Сурати ханда монда махқул шед. Гап нест. Як кас дига нависта ки ака дихар дар кор шидай барои обкашӣ илтимос реклама кун мега. Ман намедонам. Хай аммо агар ки пайдо шав мекунем иншоалло насиб. Хай бисёр касоро дар кор мешавам мисол. Хай нест охе ҳозир. Агар пайдо шид майла мекунем. Як кас нависта ки как он хорошо говорит и объясняет, спасибо ему за видео. Молодец мега. Спасибо. Хай короче хулоса гап ки маънеш ки ана видеото ҳар рӯз тамошо мекунему созай мега. Нағзай ту бачаи зурӣ хелда короче. Мехонем дигари комментарияро. Як ҳам бардор нависта ки ина ма тарам мегум корот 100% хуба. И одаморо меги ҳарчи меган. Аҳамият нате давом те корта. Агар ту чандай кори хубам кунӣ, бо одамо ёфт мешава, гапои қабиб мезананд. Аҳамият нате меган. Ман худам тамошо мекунам мега, ба худом мега вақтам хуш мешава мега. Бачаи шух гап нест мега. Хай ҳинем хелда короче мега ту чанде мега кори хубам кунӣ мега, бо одамо ёфт мешава ки дар комментария гапои қабиб менависа мега. Не ки ростам мега ба фикри ман. Хай чӣ кунем? нигоҳ кунед видеои моро чанд кас каҷо тамошо мекунанд. Набинеда инҷода чанд кас моро кадом шаҳр тамошо мекунанд, ҳамаш ҳастанд. Ай Россия, ай Тоҷикистон, ай Қазоқистон, ай Қирғизистон, ай Туркменистон, ай Грузия, Республика Корея, Узбекистон, Германия, Украина, Соединения Штат, короче, хай штата чем хеле короче. Инем ҷо тамошо мекунанд. Види? Короче говоря, мара 5-6 нафар короче говоря фреб кардан. Билгу як хонае гуфт, видео кун гуфт. Ҳамрого дар канал парто гуфт. Мисол гуфт сумтам метунта. Пешаки сума гизарон. Ма барои сумпун гуфтаги нестам ки ту мара сум гизарон, ма бара видео мекунам, мисол гуфт исусу. Агар гуфтам суратото равон кунӣ, ма бепул реклама мекунам гуфтам. Агар ман худам барам видео кунам гуфтам. Хай гуфтам инем қадар сум. Баъд истод хай ба фикр кард, баъд гуфт майла да чӣ гузаронам, гуфтам да инаи спитамем бонк. Баъд гуфт ки фалон ҷо биё, гуфт дар рӯз гуфт ки дар фалон ҷо биё. Ма гуфтам майла. То усул кардам ки дер шид, уже корум бисёр буд. Ай кор омадам то рафтам ки уже бегар шид, шав шид. Гуфт ки кам дада, гуфт ма ҳамура гуфтам ки биё, гуфтам пага, гуфтам биём, гуфтам гуфтам ҳозир, гуфтам шав шид, гуфтам гуфт биё дурунша, гуфт амихе гуфт видео кун, гуфт дурунша чӣ гуфт. Ба гуфт суратоша гуфт ма пага равон мекунам, гуфт дар видео мон суратоша тамом, гуфт ай ҳам берун. Ай дурунаш гуфт ма ихе гуфт видео фасон, гуфт хайта бо мефаҳме, гуфт. Ма гуфтам майлеш. Рафтем
اگر ما خیلی نفهمیدم که خیلی بسیاری و خیلی ما را زدنی هم ما خیلی نفهمیدم. من خیلی در فکرم نبود. رفتم کراچی گارد خیلی خیلی حالتا شده کراچی. خیلی 4 تا این پرا خوردم، یک تا اینجا خیلی ایجو پشت اگه پشت خیلی یاره اوجو شما نشون نمیتون برای مقدار که یوتیوب بینه بعد میگه پریخونه نشون چیکار دستی خیلی رخ اگر که امکانات باشه در اینجا نشون میتونم حضور. اگر که نشون ندادم خیلی значит نشون نمیتونم داره و خوردیم. من کراچی خیلی پرابلم شد و یا خیلی گفتن که انا ماشین رکلام که گفت ما گفتم ماشین رکلام نمیکنم. خیلی خیلی ده اگه من نمیدونم وای کیان چیان اگه جان ما چی میدونم کیان چیان و واپشه آدرس وای دما نیسته. خیلی گریستان چیکادن حوزه این دندان ما زدگن این دندان اینمیش هم یک تاش دروزک بود دندانم هموش کم تر جمید حوزه این جمیده سخت میخوام یاردم کنم ویدیو کنم داشتم نشون تیم خیلی خیلی پرابلم ده خیلی بود داموش بود در ویدیو دیگه نقلتون میکنم چه نشد همش نقلتون میکنم میفهمونم تو کدام اگر لایک مونده نیست لایک مونین دستگیری کنین فکرتون در پایین کامنت را بنویسین ما حتما فکر شما را میخونیم ان شاء الله.